вақти ба мактаб супориданшон донистани забони русӣ то 1 моҳ метавонед истифодаш бубаред. Мисол берасамошка айрес сир мегирифта бошанд АМВД баъд ма патент доштам. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. касое ки мехоҳед границаи Қазоқистон пересикат кунед барои аз нав кардани документотон, рақамҳое ки мебарояд ҳамин одаморо занг бизанед, меоянд аз дари хонатон мегиранд ва границара хичон ба даста худо хоҳад мегзаронандон. дар Федератсияи Русия мехоҳанд кӯдакони муҳоҷирони русзабонро аз имтиҳони забони русӣ озод кунанд. ба Думаи давлатии Русия лоиҳаи қонуне пешниҳод шудааст, ки мувофиқи он кӯдакони муҳоҷироне ки забони модарияшон русӣ аст, ҳангоми қабул ба мактаб аз супоридани имтиҳони ҳатмии забони русӣ озод мегарданд. вакилони ҳизби коммунистии Русия ки тарҳи ин қонунро омода карданд, имтиҳонсупории ин гуна кӯдаконро шарт ва зарур намедонанд, зеро ба гуфтаи онҳо кӯдакони хориҷие ки забони модарияшон русӣ аст, аз назари фарҳангӣ ба русӣ наздиканд ва бо забони онҳо ҳарф мезананд. бояд гуфт ки аз 1 апрели соли 2025 барои фарзандони шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия вақти ба мактаб супориданшон донистани забони русӣ ва супоридани имтиҳон аз забони русӣ ҳатмӣ шудагӣ буд ва ба Думаи давлатӣ инчунин пешниҳод карданд ки мувофиқи ин тарҳи қонун кӯдакони хориҷие ки мақсад бо забони русӣ ҳарф зада метавонанд озод ҳарф мезананд дар ҷову макони худшон, дар вақти ба мактаб супоридан аз ин гуна кӯдакон имтиҳон гирифта нашавад барои донистани забони русӣ. ҳоло ин як пешниҳод аст. агар ки қонун ба имзо расид, худованд хоста боша, боз видео мекунем, ба маълумоти шумо мерасонем. видеоҳои моро пайгирӣ кунед ҳаррӯзаша. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафареда ки ҳиҷомаи бепул дар кор бошад дар Россия, занг занед ҳамин одаморо ҳиҷома кунед. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Нусратов нависонда: патент манъ нашуда буд. дар бораи манъ шудани патент, яъне аз байн рафтани патент, як пешниҳод шудагӣ буд, вале ҳозирашда аз байн нарафта ва нархномаҳои патент дар соли 2026 чӣ қадар мешавад, мо дирӯз видео кардем, фаҳмондем. ба шумо метавонед дар омада тамошо бикунед. як нафари дигар нависонда: салом мака, ман то моҳи мая патент сипоридам, қимат шава бо ман месупорам пул. не, шумо дополнительни пул пардохт намекунед, вале ояндаш баъде ки боз пул месупоред, тибқи ҳамун нархномаи нав пула пардохт мекунед. зуҳрохон нависонда: ассалому алайкум додар, ман аз Москва моҳи феврал омадам. акнун баъди чанд моҳ Москва рафтан метавонам. агар ки шумо ба мигратсиони картаи работа баромада бошед аз Русия, ҳозир метавонед ки боз дубора сафар бикунед. Идрис нависонда: авфи муҳоҷирон кай мешавад бародар? дар ин бора маълумот нест. агар ки информатсия шид, худо хоста боша, мо видео мекунем, пайгирӣ кунем видеои моро. як нафари дигар нависонда ки Новосибирск ва Екатеринбург ҳам қимат мешавад. нархи патент баъд аз соли нав дар ҳама шаҳрҳои Федератсияи Русия қимат мешавад, чӣ хеле ки медонед, ва мо ҳозираш дар як 10 шаҳр 15 шаҳре ки рӯйхати нархномаш баромада буд, ҳамура барои шумо видео карда фаҳмондем ки дар соли 2026 чанд рубл мешавад. маъруф нависонда: салом, аз рӯи қонун телефон аэропорт дар самошка мекунанд ё не? дар як одам як телефон. бале, мекунанд. яъне ки шумо медонед ба ҷумҳурии Тоҷикистон телефоне ки нав ворид шудагист, то 1 моҳ метавонед истифодаш бубаред, мисол берасамошка, ва вақте ки 1 моҳ гузашт, аллакай ҳамун ҷои слоти симкартаҳош аз кор мебарояд. то расамошкаш ки накунед, дигар симкарта истифода бурда намешавад. як нафари дигар нависонда: нархномаи патенти Москвара ман мегӯям 16 000 рубл. ҳай, ин чиз ҳозираш дар аниқ нестае ки аз Москва чӣ қадар мешавад. ҳозир дар ҳамун списка нархнавои Москва набуд. наврӯз нависонда: Сорбон салом бародар, рӯзи 23 ноябр регистратсияи частнин тамом мешавад. агар ман рӯзи 22 билет бигирам Тоҷикистон равам, ягон проблема намешавад. мада барои дофи дига омаданам.
не шумо пеш аз тамом шидани муҳлати ҳуҷҷатотон ки барои ин ягон мушкилӣ намешавад. ин барои фоидаи худтон мебошад. Одинаев нависонда: ассалому алайкум ака, сози хубӣ иншаалло. Як савол дорам ба шумо. Мара дар реестр партофтам. чикор кардан дар кор ай реестр снят кунем? ягон роҳи дигар нест ё ки тоҷикистон равам, баъди 3 моҳ биём? ай реестр мегирифта бошанд? ай МВД баъд ма патент доштам. трудовой договор кардам, баъди 2 моҳ ай стройка уволид кардам. баъд аннулировать кардам патента. яъне ки патенти шумо аннулировать шидагӣ боша, и як минусу шамия ки шумо бирен ҳозир то муддати 1 сола дигар патент гирифта наметонед. ва барои реестр снят кардан муҳлат дода будан то 10 сентябра шумо бояд ин проблемаотонро ҳал мекардед. аллакай 10 сентябр гузаштагие вақти ай Россия баромаданам бинанд ки номи шумо дар чорум списка ҳастай, мегиранд шуморо видварения мекунанд. як нафари дигар нависонда: савола дар куҷо додан мумкин аст? WhatsApp доред? ҷое ки ҳамин гапта нависонда, метавонистӣ дар ҳамҷа саволтан бинависонед. Кузиев нависонда: салом ака, агар паспорти Россия дошта бошӣ, дар учёти военкомат намонда бошӣ, чӣ мешавад? тибқи қарори президенти Федератсияи Русия ҳамин хел буд ки касое ки шаҳрвандии Россия доранд ва худшона дар қайди военкомат намемонанд, паспортошона аннулировать карда шавад. як нафари дигар нависонда: ака дар шаҳри Крим чанд сум мешавад? ҳамин чӣ нархномае ки буд, рӯйхат чӣ қадаре ки буд, ҳамун дина видеокардагӣ мо ҳамуха буд. баъдан боз рӯйхати нав ки баромад, иншааллоҳ видео мекунем. як нафари дигар нависонда: акаи Сорбон раҳмат барои хизматот, барои ҳам муҳоҷиров ҳам ҳама. ин видеои шумо бояд 800 лайк бисёр гирад, лекин шумо исбот кардем ки барои лайк кор намекунед, балки барои халқ. раҳмат ака. агар фақат як савол: пули супоридани патент як рӯз дер кунӣ ё дер накунӣ, рӯзи охир супори патент месӯзад? дер накунӣ, ҳамун рӯзе ки муқаррар кардагиян агар супорем вовремя числои муқаррар шудааш не намесӯзад. ва раҳмати калон барои суханои хубтон, бародари азиз. касе ки тамошо мекунад мемона лайк, намемона мақсад мо дар ягон чиз муҳим нест. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шуда ё ки не? не, тамом нашида. моҳи ноябра охираш тамом мешавад. як нафари дигар нависонда: мегуфтем ки ҳозир нақша чанд фоиз ба анҷом расидагиаст? нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозираш бигем ки ягон 80% зиёдтар буд шидагӣ ҳастад. ва дар бораи ҳар як шаҳру ноҳияҳо чӣ қадар шидагиаст фоизи нақшаҳош, мо 2 рӯз пеш видео кардагием, партофтагием. метавонед ҳамун видеоро дароин тамошо кунед ва информатсияи пурра дастрас кунед. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.